Салом алейкум, дӯстои азиз, бародаро. Курси имрӯза: Амонатбанк 1000 рубл 118 сомону 80 дирам, 100 доллар 1088 сомон. Аз приложение Сбербанк ба картаи Душанбети сум равонкунӣ 118 сомону 80 дирам мегзарад. Спитаменбанк 1000 рубл 118 сомону 80 дирам, 100 доллар 1085 сомон. Эсхата 1000 рубл 118 сомону 80 дирам. Алифбанк 1000 рубл 118 сомону 80 дирам. Коммерсбонки Тоҷикистон 1000 рубл 118 сомону 80 дирам. Хумо 1000 рубл 118 сомону 80 дирам. Аз худи Сбербанк ба картаи Орионбонк пул равонкунӣ 118 сомону 80 дирам мегзарад. Раҳмат, бародарои азиз, барои дастгиритон. Мо ҳам ҳаракат карда беҳтарин видеоро пешкаши шумо мегардонем. Дӯстои азиз, дар канали мо обуна шавед, лайк монед. Мо ҳам ҳаракат карда беҳтарин видеоро пешкаши шумо мегардонем. Раҳмат барои дастгиритон.